ассалому алайкум бародарони азиз, тамошобинони канали мо ва нафароне ки аз видеоҳои мо дидан мекунед ва моро дастгирӣ мекунед. шумо пурсон мешавед дар комментарияҳои видеоҳои ҳамин охир ки об чӣ шид масъалаш. мо шумода гуфт дадем дар ҳамон видеои охироне ки барои об карда будем, гуфтем ки хаста шудем, хеле афгор шудем, якчанд вақт мо истироҳат мекунем. хоб дигар ҷашнҳои бигем наврӯзӣ ва дар маъракаҳо будем, истироҳат ҳам кардем, як гардиши дигар ҳам кардем. боз инак ҳамроҳи ҳамидулло бародарои азиз кора сар мекунем. ин об софкунак ё бигем барои лӯлаҳои об ҳастанд. инора тайёр мекунем. корои кафшергарӣ дорем. халос мекунем, баъдан инора васл мекунем, боз навор мекунем, шумода нишон метиҳем. ин об поккунак ё об софкунаки мо ба ҳамин шаклай. аз болош боз сарпӯш дора, дар аз як тараф кушода мешавад. дар инҷо ҳамон чӣ меган, часпак мегем ё ошиқ маншиқ меган дар баъзи ҷоҳо. ба мо дар ин тарафи сарпӯш қулфу зулфайн. ҳамидулло бачайда ҳамин касабара ҳуҷҷат чадорӣ ё ки ҳамон худомӯз кардагӣ? худомӯзӣ یکی وقتی که ما را حجت دادن راستی گپ حجت کار نمیته، کارم نداده است تا آموزی را. خیلی همین برای کاروی خوجگی میکنیم. دیگه برادرای عزیز بازم تشکری میکنیم از شما که همراه ما هستین، نوارهای ما را تماشا میکنین، دستگیری میکنین، در همین کار خیر شریک ما هستین. نوارها انشالله که ادامه می‌یابد. دیگر در امان خدا باشین، خدا نگهبانتون باشه، همراه کانال ما باشین، نوارهای جالب میکنیم.